30 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанберо пас аз навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Баъди ифтитоҳи марказ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароити истироҳат дар кӯли Душанбе аз ҷумла мағоза, тарабхона, ҳавзҳо, аквапарк, боғи ҳайвонот, майдончаҳои назди соҳили кӯл ва дигар иншооти фароғатии инҷо шинос шуданд. Гуфтам ба маврид аст ки пас аз ифтитоҳи кӯли Душанбе дар пойтахт шумораи иншооти фароғатӣ боз як адад зиёд гардида маркази муосири истироҳативу фароғатӣ пешкаши сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе карда шуд. Барои истироҳати хуshi калонсолон дар кӯл нақлиёти обӣ, гидросиклҳо ва катамаранҳо истифода бурда мешаванд. Бо мақсади аз навсозии мавзеи истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии замонавӣ дар қаламрави кишвар муаррифии он ба меҳмонону сокинони мамлакат инчунин шӯҳрати хоса пайдо намудани номи кӯл дар минтақаи Осиёи марказӣ моҳи ноябри соли 2017 корҳои сохтмонӣ, ободонӣ ва таъмиру аз навсозии маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе оғоз гардид. масоҳати маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе пеш аз навсозӣ 13 гектарро ташкил медод. бо васеъ намудани ҳудуди маркази истироҳатӣ ва фароҳам овардани шароитҳои нави истироҳатӣ масоҳати он ба 17 гектар расонида шуд. дар овозаи даромадгоҳи маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе бо нақшу нигор ва услуби хоса ороиш дода шуда, ҳудуди он бо панҷараҳои ороишӣ иҳота карда шудааст. пайроҳаҳо ва тахтасангҳо рӯйпӯш карда шуда дохил ва гирду атрофи кӯл дар майдони қариб 3 гектар сабзаю кабудизор гардидааст ва дар ҳудуди он дарахтону бутаҳои хоси иқлими ҷанубу шарқӣ шинонида шудааст. марказ метавонад дар як рӯз то ба 5000 меҳмонони дохилу хориҷи кишвар хизмат расонад. дар қисмати шимолу шарқии марказ ду таваққуфгоҳ барои 500 воситаи нақлиёт сохта шуда, роҳравҳои марказ пурра асфалтпӯш гардидааст. дар ҳудуди маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳӣ 3 бинои нав бо санъати меъмории хоса сохта шудааст. бинои якум аз 2 ошона иборат буда. дар ошонаи якум хазина, мағозаи хӯрокворӣ, мағозаи махсуси фурӯши лавозимоти шиновариву истироҳатӣ, ҳуҷраҳо барои ивази либос, хонаҳои дастшӯӣ ва утоқҳои кории маъмурият ҷойгир шудааст. ошонаи дуюм аз толори маҷлис ва ҳуҷраҳо барои истироҳат иборат мебошад. дар назди бинои мазкур майдончаи консертӣ бо тамоми таҷҳизоти ороишӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар саҳни аввали 2 фаввораи рақсон бо истифода аз мусиқиҳои ҷазоб ва тасвирҳои рангоранг қомат афрохта, ҳамзамон шаршара бо истифода аз сангҳои азимҷуса сохта шудааст. дар қисмати шимолу шарқии кӯл бинои як ошона қомат афрохта, дар он тарабхона ва қаҳвахона ҷойгир аст ки дар як вақт имконияти қабули 700 меҳмонро ҳам дар дохил ва ҳам дар саҳни ҳавлӣ дорад. обанбори кӯли Душанбе масоҳати 6.5 гектарро дар бар гирифта, ба он оби софи равон ворид мешавад ва сифати он таҳти назорати доимӣ қарор дорад. дар қисмати шимолии соҳил ҷой барои обозӣ ки бо тур ҷудо шудааст, дар қисмати шарқӣ бошад ҷой барои истироҳату фароғати гурӯҳиву оилавӣ бо катҳои алоҳида ташкил карда шудааст ки ҳар кадоме аз онҳо бо ҳуҷра барои ивази либос таъмин гардида дар онҳо имконияти дастрасии мустақим ба соҳили кӯл фароҳам аст. соҳили кӯл аз қуми махсуси баҳрӣ ки аз шимоли кишвар оварда шудааст рӯйпӯш гардида ба саломатии инсон манфиатовар мебошад. дар баробари ин барои истироҳаткунандагон ва дӯстдорони бозиҳои обӣ трамплинҳои варзишӣ барои ҷаҳидан ба об сохта шуда, онҳо метавонанд аз катамаранҳо, флейбор ва гидросиклҳо истифода баранд. дар гирди кӯл дар масофаи 2000 метр пайроҳа барои давидан ва велосипедронӣ ташкил шуда, дар ҷои махсус таваққуфгоҳи велосипедҳо сохта шудааст. маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе велосипедҳои дучарха ва чорчархаро барои истифодабарӣ дар ҳудуди кӯл пешкаши сокинону меҳмонон намудааст. барои нафароне ки худашон маҳорати пазандагӣ доранд ва мехоҳанд хӯрокро бо дасти худ омода созанд, дар минтақаи истироҳати оилавӣ дар наздикии кӯл катҳо мавҷуданд ки аз он метавонанд истифода баранд. дар қисмати шимолу ғарбии маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанбе боғи ҳайвонот сохта шудааст ки дар он беш аз 50 навъи ҳайвоноти нодири оилаҳои хазандаҳо, дарандаҳо, паррандаҳо, ширхӯрҳо ва ғайра ҷойгир шудаанд. қисми дигари маркази истироҳативу фароғатӣ ва сайёҳии кӯли Душанберо Аквапарк ташкил медиҳад ки он дар масоҳати 2.6 гектар ҷойгир буда, чун намунаи муосири беҳамто дар ҳудуди Осиёи марказӣ Калонтарин маҳсуб меёбад. Аквапарк аз 5 маҷмӯаи истироҳатӣ, ҳавзи шиноварӣ бо фаввораҳои дорои тасвирҳои гуногун барои калонсолон ва кӯдакон, майдончаҳои бозиҳои шавқовар ва дигар таҷҳизоти дилхушии обӣ иборат мебошад. ҳавзҳо дорои системаи махсуси покунии об буда тавассути насосҳои филтркунанда вазъи санитарии об пурра таъмин мегардад. дар ин парки обӣ зиёда аз 16 навъи аттраксионҳои обӣ васл карда шуда
است که در کشور بار اول از ترکیه وارد جمهوری تاجیکستان گردیدند به مانند اسپیس شاتل، بلک هول، توربولیس، اسپی بوت، ویندیگو، تویسر. لایحه‌کشی مرکز استراحتی و فراغتی و سیاحی کل دوشنبه جمعیت سهامی پوشیده معماری و شهرسازی میباشد. بعد شناسایی پورا با مرکز استراحتی و فراغتی و سیاحی کل دوشنبه، سرور دولت محترم امام علی رحمان با تشبث رهبریت مقامات اجرایی کمیته دولتی شهر دوشنبه و با صاحبکاران برای دستگیری تشبث رهبریت دولت حکومت جمهوری تاجیکستان بهای ارزنده داده اقدام آنها را نمونه عبرت شایسته نامیدند.